рӯз ба хайр, бачаҳои азиз. барномаи вақти хонишро оғоз мекунем. чун ҳамешагӣ маро ҳамроҳӣ мекунанд азизҷон, салом холаҷон. салом ва Лола. Салом холаҷон. салом ҷони ман. Салом бачаҳо. Салом бачаҳо. Холаҷон, ҷон, имрӯз кадом китобро барои мо мехонед? имрӯз мо аз тӯҳфаи маҳбуба неъматзода лафзи модарӣ шеър мехонем. Ой, ин китобча маҷмӯаи шеърҳои бачагон аст. холаҷон, лаббай. ман ин китобчаро аз китобхонаи мактабамон гирифта хонда будам. хоб, Як шеърашро аз ёд медонам. офарин. Хонам холаҷон. кани хон, мо гӯш кунем. Биё, хон, Лолаҷон, тезтар хон. Ҳозир. Саҳар бихезам аз хоб, пештар аз офтоб. Аввал шуста дасту рӯй, шона занам ман ба мӯй. Сони як даст пеши бар, салом гӯям ба модар. Бигӯям аз дилу ҷон, салом салом биби ҷон. Бобо салом бигӯям, додо салом бигӯям. ҳар гаҳ ба мактаб оям, шодӣ зи дил намоям. Салом бигӯям шодон ба ҳамаи устодон. офарин Лолаҷон, хеле хуб қироат кардӣ. аҳсан. Афарин. Холаҷон, лаббай. ман ҳам як шеър аз ин китобча хонда будам, лекин дар хотирам нест. ҳамин қадарашро медонам, ки шеър дар бораи Лолаи тути гуфтор буд. бале азизҷон, ҳамин гуна шеър ҳаст, аммо он шеър дар бораи Лолаҷони мо нест. ин шеър дар бораи бачаҳое ки китобро тез мехонанд, бо шитоб мехонанд, аммо маънояшро намефаҳманд. ин хел гӯед, холаҷон. бале, акнун як шеърро барои тамошобинон мехонам, ки ин ҳамноми ин китоб аст. бале, пеш аз хондан мо аввал бо калимаҳои нав шинос мешавем. Шинос мешавем. лафз сухан, калом, гапе ки аз даҳон. лафзи модарӣ, забони модарӣ. Кобул, пойтахти ҷумҳурии Афғонистон. марғула кокул, ҷингаламӯй, кокули печутобхӯрда. ҳамоҳанг, мувофиқ, бо ҳам соз, ҷур шудан. дарӣ, забони форсию тоҷикии адабӣ. дугона гаштам дар шаҳри Кобул, бо духтари шух Марғула кокул. рӯяш гандумгун, мижгон дароз аст, нигоҳаш равшан бо шарму ноз аст. ҳамчун ду лола бо ҳам монандем, тарона дар лаб ҳарду механдем. бошад ҳамоҳанг номи ману вай, номи ӯ чаман, номи ман суман. сухан бигӯем ҳарду бодарӣ, шодем ки як аст лафзи модарӣ. хуб азизонам, мазмуни шеърро фаҳмидед? бале, фаҳмидем. шеър хеле осон будааст, дар бораи ду дугона аст. офарин азизҷон. духтарак аз шаҳри Душанбе бо духтарак аз шаҳри Кобул ошно мешавад. онҳо ба якдигар монанданд, ҳатто бо як забон гап мезананд. офарин Лолаҷон, аммо ту аз куҷо фаҳмидӣ ки ӯ аз Душанбе аст? дар шеър гуфта нашудааст ку? бале, гуфта нашудааст. чаман агар аз пойтахти Афғонистон шаҳри Кобул бошад, пас Суман аз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе аст. офарин Лолаҷон, офарин. мебинам ки шеърро хуб дарк кардаӣ. аҳсан. ташаккур холаҷон. холаҷон, лаббай. холаҷон, шеър ба хотирам омад. шеър ном дошт тути гуфтор. марҳамат. ана гӯш кунед. лола китоб мехонад, ҳай бо шитоб мехонад. мехонад мисли булбул, бенуқтаю бевергул. чун ровии сухандон мехонад аҷаб равон. варри варос мехонад, шарри шарос мехонад. лек пурсадаш аз мазмун,
ҳола шавад дигаргун. Лолаи тути гуфтор хайр. аз гап монад ба як бор. хуб азизҷон, ту худат мазмуни шеърро фаҳмидӣ дар бораи чӣ буд? бале фаҳмидам холаҷон. хуб, дар бораи чӣ буд? бояд тез нахонию дарк кунӣ дар бораи чӣ хонда истодаӣ. бале, офарин. мебинам ки ҳардуи шумо маънои шеърро хуб фаҳмидед. инак бачаҳои азиз, вақти хониш ба охирӣ мерасад. бо шумо будам ман моҳпайкар, лолаҷони азизи хушрӯямон ва азизҷони хушгуфторамон. хайр бачаҳои азиз, то барномаҳои оянда. хайр.